мардуми меҳнатқарини Исфара дар парвариш ва коркарди навъҳои гуногуни зардолу дар миқёси кишвар номвар гашта, анъаноти нек аз насл ба насл мерос гузошта мешавад. Ба шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвариши боғоти зардолу дар шаҳр рӯ ба рушду нумӯ ниҳода, меваи хушку тари он ба бозорҳои кишварҳои мухталиф содирот карда мешавад. ҳоло дар шаҳру диёти Исфара зиёда аз 30 навъҳои зардолу аз ҷумла навъҳои хурмоӣ, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ зард ва сурх, кадухурмоӣ, шишахурмоӣ, талхак, бинигорӣ, қандак, субҳонӣ ва дигарҳо парвариш карда мешаванд. солҳои охир тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар асоси барномаҳои давлатии соҳавӣ ҳар сол садҳо гектар боғоти нави замонавии зардолу бунёд мешаванд. дар ин раванд аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Амирхон бо истифодаи оқилонаи замин ба бунёди боғу токзорҳои нав иқдом намуда дар майдони 44 гектар боғҳои замонавӣ бунёд намуданд, ки ниҳолони шинонидашуда аллакай ба ҳосил даромаданд. шукронии тинҷу амонӣ мекунем, ки муҳтарам ҷаноби олӣ мана ба ҳамин соҳибкоро имконатҳои нағз дода мондан, мана мо соҳибкоро ҳамин заминҳои бекорхобидӣ гирифта обод кардем. ҳамин заминҳо заминҳои кӯҳу пишта буд, заминҳои санглох буд. ҳамин заминҳои гирифта мо обод кардем. имрӯз натиҷаи ҳосилаша дисодем. дар боғи мо зиёда аз 10 намуд зардолу мавҷуд аст. намудҳои абрикос, бобоӣ, қурутак, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ, мачалка ва ғайра мавҷуд аст. ҳосили ина бо намуди тару тоза, бо намуди хушк бо Федератсияи Россия содирот мекунем. айни замон деҳқонон ба ҷамъоварӣ ва коркарди ҳосил машғул буда зиёда аз 30 нафар бонувони маҳаллӣ ба ин маърака ҷалб шуданд. онҳо навъҳои гуногуни зардолуро дастчин ва бо истифода аз анъанаҳои дерин ва ҳам усулҳои навини хушк кардани зардолу онро кайса мекунанд. баъдан маҳсулот дар шароити мусоид хушконида шуда асосан барои содирот омода мегардад. ба ақидаи мутахассисон истеҳсоли меваи хушк на танҳо арзиши иловагии маҳсулотро зиёд мекунад, балки барои таъмини бозорҳои хориҷӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ мусоидат менамояд. мавриди зикр аст, ки чунин фаъолияти истеҳсолӣ ҳамзамон барои сокинони маҳаллӣ ҷойҳои кории мавсимӣ фароҳам оварда дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии онҳо саҳм мегузорад. бояд тазаккур дод, ки кишоварзони маҳаллӣ дар боғдориву зардолупарварӣ ва ҳам дар хушк кардани зардолу таҷрибаи ғании аҷдодӣ доранд ва ҳам дар самти коркарду бандубасти меваи хушк ва содироти он ба хориҷи кишвар пешсафанд. ният дорем боз 26 гектари дига заминро обод карда 5 гектар ангур, навъҳои ангур, сиёолу ва намудҳои дигар хел зардолуҳоя мешононем. маҳз бо талошу раҳнамоии сарвари давлат солҳои охир дар ҷумҳурӣ бахусус дар Исфара корхонаҳои бандубасти мева ба фаъолият шурӯъ намуданд, ки ба беҳдошти сифати маҳсулоти содиротӣ ва баланд шудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат карданд. алҳол дар шаҳр 12 корхона ба коркарди меваи хушк машғул буда барои зиёд намудани ҳаҷми содирот ва истифодаи технологияи нав тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. зеро зардолу асоси даромади оила, тинҷии рӯзгор ва асоси беҳдошти рӯзгори мардум аст. иқрор бояд шуд, ки сокинони шаҳру диёҳати Исфара рӯзгори худро бе парваришу ғунучин ва бандубасти меваи зардолу тасаввур карда наметавонанд ва сарвату неъмати хонаводагиашон маҳз меваи зардолуст. собири аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор.